салом дӯстони азизам, ба канали Кулчақанд хуш омадед. Дастури орзуҳои резонак бо хоҳиши шумо. 3 сол қабл ман ин дастурро дар YouTube каналам гузошта будам ва шумо хоҳиш кардед, инҷо ҳам мегузорам. Дастури санҷидашуда аст, бисёри дӯстон аз он истифода кардаанд. Як паймона мост, ба он ним қошуқча сода ҷӯши ширин меандозем, хуб омехта карда мегузорем, ки ба амал биёяд. Баъдан ба он як паймона равған, як қошуқча намак ва 4 паймона орд андохта хамирро хуб мехелем ва ним соат дар яхчол мегузорем. баъдан ба андозаҳои дилхоҳ хурд мекунем ва ба ҳар шакле ки ба худатон писанд аст ба орзуҳо гул мепартоем. метавонед аз ин дастур истифода кунед ва ё ба шакли фатирӣ. ин шакл боз осонтар аст кораш. ва онҳоро бирён мекунем ва хуб орзуҳои резонаку хушмаззаи мо омода шуданд. аз ин дастур умедворам истифода мекунед ва дар рӯзҳои иду ҷашнҳо барои аҳли хонавода, меҳмонони худ омода мекунед ва ё танҳо бо чойи ширин ҳам хеле хушмазза аст. То дидор дӯстони азизам ва нӯши ҷон.